мутаассифона роҳҳои заминӣ айни ҳол кушода кардагӣ нест. аз Турсия мешавад ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёед, баъд аз Тоҷикистон ба Россия. аз моҳи сентябр то декабр яъне ки бе ҳуҷҷатгузорӣ гашту гузор кардан аллакай ғайриқонунӣ ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нест шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба Софсавдо муроҷиат намо. инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷей муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. мавзӯи имрӯзаи мо оиди Тоҷикистону Қирғизистон ба мувофиқа расиданд ки то 17 май лоиҳаи хатти сарҳад миёни якдигарро омода кунанд. мо оиди ҳами камтар ба шумо маълумот мерасонем ва дар идомаи суҳбат дар саволҳое ки равон карда будем ҷавоб мегардонем. тамошобинони азиз, як чизи дигара камтари дигар равшанандозӣ кардан мехоҳам. ман дар видеои дирӯзам қайд кардам ва гуфтам ки шумо розӣ ҳастен оё ки мо як фонди хайриявӣ кушода кунем ва омода кунем оиди шахсиятҳое ки зиндагии камбизоат доранд ё ки оилаҳое ки ягон маъюб доранд, ҳамёра кӯмак кунем бо дастгирии шумо ва хостум фикри ақидаи ҳар яки шуморо дар комментарияҳо ма бифаҳмам ва бисёре аз нафарҳо тарафдори ҳамин кор шиданд. як чизи дигара ба шумо гуфтанием ки ҳамин коре ки ман айни ҳол мехоҳам пеша бигирам, якчандин нафарҳо дар соҳаи ҳамин ютуб пешниҳод гардондагӣ буданд, яъне пеша кардагӣ буданд ҳамин кора. махсусан яке аз шахсиятҳо номи каналаш ба фикрам Путк Дабрубат Парвиз ном дошт. ӯ бародарам хеле хизматҳо кардагӣ ва дар ҳамин соҳа ба мардум, ба оилаҳои камбизоат, умуман ба ятимон, ба маъюбон кӯмаки худша мерасонд бо дастгирии дигар бародарон ва айни ҳол ягон касе нестае ки ҳамин роҳа пеша бигира. ва ман як 2 маротиба 3 маротиба ба аюдати маъюбон рафтам ва ба кӯмаки бародаро кӯмакшон кардем ва хостам ки ақаллан дар як моҳ 3 кас ё ки 4 каса аз ҳолшон бохабар бишем, бо дастгирии бародаро кӯмаки худмона бирасонем ва мо сабаб бишем кӯмак бирасонанд бародарои дигарам аз ҳоли маъюбо, аз ҳоли беморо, аз ҳоли камбизоатҳо умуман бохабар бошем, дастгирӣ кунем. оиди ҳамин як бори дигар фикри ақидаи худтона хуб баён кунед дар комментария ва ман фикри ақидаи ҳар яки шуморо мехонам, баъдан хулосаи хидма мебарорам ки чӣ гуна фонда кушода мегардонем. узри зиёд ки камтар вақти шуморо гирифтам, мавзӯи асосиро шурӯъ мегардонем. роҳ ба ворух ва оғози тақсимот, тафсилоти созиши Ятимов ва Тошиев санад, яъне ки кумитаи амниятии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон Ятимов ва Тошиев вохӯрӣ карда буданд, як санадеро ба имзо расониданд ки дар ӯ санад то 17 май бояд лоиҳаи хатти сарҳад миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қирғизистон омода кунанд. чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ҷумҳурии Тоҷикистон ба Қирғизистон 973 километр хатти марзӣ дорад ва 570 километр аломатгузорӣ карда шудагӣ ҳастад. боқӣ мондааш то айни ҳол дар ҳолати баҳсӣ қарор дорад ва ин ду тараф ба хулосаи омаданд ки боқӣ мондаи ҳамун марза аломатгузорӣ кунанд бо созиш ва бо розигии якдигар. тафсилоти ҷаласаи 1 ва 2 май дар шаҳри Боткан миёни ҳайатҳои ҳукумати Тоҷикистону Қирғизистон сари таъину аломатгузории марзи ду кишвар дастрасӣ омма шуд. дар ин санад ва тасвири хатти лоиҳаҳои сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон дар минтақаҳои Овчиқалача, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Чоркӯҳ, Сомониён, Хоҷаи Аъло, шаҳри Исфараи вилояти Суғди Тоҷикистон ва нуқтаҳои аҳолинишини Мақсад, Лайлак, Коктерек, оқсои ноҳияи Ботканди Қирғизистонро гурӯҳҳои кории ҷонибҳо бояд то 17 майи соли 2021 шурӯъ кунанд. яъне бародарони азиз, ҷумҳурии Тоҷикистон бо Қирғизистон боқимондаи марзша аломатгузорӣ мекунад
бо созиш ва бо розигии ҳар ду давлат корҳо таъин карда мешавад. гурӯҳҳои корӣ барои аломатгузорӣ кардан ва барои муайян кардани хати марзӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қирғизистон. гурӯҳҳои корӣ дастур гирифтанд ки хати лоиҳавии сарҳадии давлатии Тоҷикистону Қирғизистонро дар қисматҳои дар боло зикршуда аз 5 то 9 майи соли 2021 тасвир кунанд омадааст дар санад. ҳамчунин ҷонибҳо таваққуф карданд ки ҷаласаи муштараки навбатии ҳайатҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо Қирғизистон дар ҳудуди Тоҷикистон баргузор хоҳад шуд. яъне ки ҷаласаи навбатиш оиди аломатгузорӣ кардани хати марзӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад ва иншааллоҳ умедвор ҳастем ки рӯзҳои наздик бо сулҳу субот бо якдигарфаҳмӣ хати марзӣ аломатгузорӣ карда мешавад ва мо низ шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон ба он кишвари ҳамсояи худмон дӯст ва сулҳмона идома медиҳем. наврӯз буриев нависад: салом акаи Сорбон, метавонам ман 17 сола паспорти тоҷикӣ дорам, бе даверности падару модар ба Россия равам. мутаассифона наметавонем бародар, то ба синни 18 сола расиданта ба ҳар куҷое ки сафар мекунӣ давернест лозим аст. зафар нависад: салом алейкум ака, сози хуби корот соза ака, илтимос ҳами саволи мада ҷавоб дем. ман Тоҷикистон мерам ба мошини худам, то 15 мая бояд бирам. мешава ака илтимос? мутаассифона роҳҳои заминии айни ҳол кушода кардаги нестанд ва намешавад. ғарибача нависад: салом брат Сорбон, ман дар Питер ҳастам ва документҳои ман дар моҳи сентябр тамом мешавад. ман дар моҳи декабр ба Тоҷикистон равам. визаи маро маҳкам мекунанд ё ки не? аз моҳи сентябр то декабр, яъне ки бе ҳуҷҷатгузорӣ гашту гузор кардан, аллакай ғайриқонунӣ қарор доштан дар қаламрави Россия ба ҳисоб меравад. чунки аллакай ҳукумати Россия ба ҳамаи муҳоҷиро муҳлат додагӣ аст то 15 июна бояд будубоши худшона дар қаламрави Россия муайян кунанд ва ба шӯъбаҳои маҳаллии зисти худшон муроҷиат кунанд, то қонунӣ кору фаъолият мекунанд ва гашту гузор мекунанд. дар ҳолате ки шумо ғайриқонунӣ фаъолият мекунед ва гашту гузор мекунед, мумкин аст ки шуморо депортатсия кунанд. абдулло нависад: салом ака, мо дар Туркия ба кадом роҳ метавонем ба Россия ворид шавем? хоҳиши мо ҳамин, мунтазири ҷавоби шумо. аз Туркия айни ҳол ба Россия рафтан намешавад бародар. аз сари нав парвозҳошона баста карданд то 15 июна. аз Турсия мешавад ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёй, баъд аз Тоҷикистон ба Россия. назаров нависад: салом алейкум акаи Сорбон, ҳозир нархи билетҳо чанд қа бошад, дар куҷо дастрас кунем мешавад? нархи билетҳо то 8500 сомона аз шаҳри Душанбе мутаассифона дастрас карда намешавад, чунки сомонаи чиптаҳои хичалакай фурӯхтагие то охири моҳ ҳаст ва метавонем ки аз Хуҷанд ё ки аз Кӯлоб чипта харидорӣ карда ба Россия равем. Тилоев нависад: ака илтимос ҳами реклама безор шидем, накунам ира реклама. бародар, касе да махқул нест реклама бигзаронем, умра тамошо накунем. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар дошта бошем дар комментария бинависен ва дар канали Юристиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.